амина эрдуғон ҳамсари президенти туркия раҷаб таиб эрдуғон дар нахустин сафараш ба тоҷикистон рӯзи 15 июн дар маросими ифтитоҳи маркази офиятрасонӣ ба афроди имконияташон маҳдуд иштирок кард. маркази шифобахш аз чанд утоқ аз ҷумла як хонаи бозии кӯдакон иборат аст. ҳар бемор, ҳар маъюб ё ин ки шахсоне ки имкониятҳои маҳдуд доранд табобат гирифта метавонанд, чӣ хурд, чӣ калонсолон. марказ бо фановариҳои навин муҷаҳҳаз гардидааст. муштариёни ин марказ онҳое мешаванд ки ба муолиҷаву ғамхории баъди амалиёти ҷарроҳӣ эҳтиёҷ доранд. дар як муҳлат якбора метавонанд то 10-12 нафар табобат гиранд, чунки 3 утоқи табиатшифоӣ ва маҳз дорем. ба амина эрдуғон ки дар ҳама маъракаҳои ҷамъиятии дохилу хориҷи кишвар бо рӯсарияш ҳозир мешавад, хабарнигорон саволҳои зиёд омода карда буданд, вале ӯ нахост суҳбат кунад. танҳо дар суханронии мухтасараш аз минбар гуфт ки ба тоҷикистон пешрафту шукуфоӣ орзу мекунад ва мехоҳад ҳар муштарии ин марказ табассум кунад. маркази офиятбахшӣ ба афроди имконияташон маҳдуд аз ҷониби ТИКА, оҷонсии ҳамкории Туркия маблағгузорӣ шудааст, ки то имрӯз дар Тоҷикистон ҳудуди 300 тарҳро амалӣ кардааст. Туркия як шарики сиёсиву тиҷоратии Тоҷикистон ба шумор меравад.